ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам шуморо боз бо як канали пухтупаз шинос кунам ки номи каналшон Hilal рецепти. ҳатман дароен ба канали Апаҷон обуна шавен, дастгирӣ кунен. беҳад пухтупазҳои хушрӯ доранд. дар канали Апаҷон ҳама намуди пухтупазҳоро дида метавонен. масалан тортҳои гуногун, шириниҳо ва салатҳои гуногун. ҳамаи чира бо тамоми нозикиҳояш фаҳмондагиянд, нишон додагиянд. ба канали Апаҷон обуна шавен. аз обуна шидантон пушаймон намешавен дӯстони азиз. Апаҷони мо пеш аз ин каналшон як канали дигар доштанд дӯстони азиз. азбаски ютуб гирифтай удалит кардай, хулоси гап каналшон гум шид. барои ҳамин боз ҳамин пухтупазшона давом дода истанд, як канали дигар кушоданд. биен ҳама каса Апаҷона дастгирӣ кунем. силкаи канали Апаҷона дар якум комментария закрипид мекунам. ҳатман дароен обуна шавен ва аз номи канали мо салом расонен. дар инҷа бошад дӯстони азиз, мехоҳам як торти мидовӣ тайёр кунам. барои торти мидови мо чӣ дар кор аст? 150 грамм шакар, 70 грамм асал, 3 дона тухм, 100 грамм сливичное масло, 1,5 қошуқ сода ва 410 грамм орд дар кор аст дӯстони азиз. бо мо бимонед то охири видео дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии канали мо мебошад. даиҷа бошад шакар қатъи асала омехта мекунем. ана камтарак об мекунем, амхем мекобем. ман ира дар мультиварка тайёр кардаистам. ана бо даиҷа 100 грамм маскамона хушк мекунем ва ҳамаро хушрӯб мекобем. ман аз ҳамаи шумо миннатдорам, апаву хоҳарои меҳрубон, барои комментариҳои хубтон, барои дастгириҳотон. комментариҳоро мехонам, ҳаловат мебарам, барое ки беҳад комментариҳои хуб менависен, маслиҳатҳои хуб метиҳен. аз ҳамаи шумо миннатдорам. мехоҳам ба як комментария ҷавоб гардонам дӯстони азиз. як хоҳарай апаҳай навистае ки шумо ки ҳунар надорен барои чӣ блогер мешен? рости гап ман ба канали пухтупаз нестай якумаш. канали ман влогови каналай. ҳам пухтупаз мекунам, ҳам мисол ана магазин, абзорҳои магазина нишон метиҳам. хай бо ягон чизак ай мисол блогерзанҳои худмон ёд мегирам. дар инҷа ман намегум ки канали ман пухтупазай. хай мебинем ай интернетҳо ай бонувони тоҷикҳои худмон ёд мегирем ячи. баъд хай дар канал мо якум борам боша мекунем. хай то чени зуррасмон карда нишон дода истем. хоҳарен апаен ана ба шумо гуфтаниям ки ҳар як канали блогеро ба чени аму каналаш зрители худша дора. масалан хай шумо да ки маъқул нестай, ман шуморо мисол маҷбур намекунам ки дар канали ман подписатсия кунен ё ки канали мара видеоша тамошо кунен. одамое ҳастанд ки видеоҳои мара интизоранд, видеоҳои мара тамошо мекунанд, мара дастгирӣ мекунанд. агар ки шумо да маъқул набошад, хоҳарҷони азиз, дигар ҷобрен, дигар одаморо тамошо кунен. хоҳарҷони азиз, шумо ба ин гапи гуфтагитон мада як мотиватсия додаен. барои ҳамин бо хестам ина торти мидовӣ кардаистам. якум борам боша, хай худоро шукр чени зуррастум кардам, нишон додаистам. шавҳарам бечора ай кора бефара шидай, ай ҳамин кор кардара 3 сол ай кор мекунам. ҳамин моҳ вапше отдихам накардак. хай ҳози бо Тоҷикистон раҳки ай ман зиқ шидаистам, барое ки шавҳари ман ҳоли паспорт надорам.
паспорт гирифтагӣ нестам, барои ҳамин метарсим бо яки депортатсия накуна гуфта шавҳар ман гуфтам хай аввал бестен моҳи марда ман документҳоро гирам, хай шумоям ай пушти ман месупорена ва хай ақаллан РВП-я гирифта ба Тоҷикистон равен. хай ирам фаҳмидам мумкинай барое ки беҳад монда шидагай аз коркунира и кора бугӯй и коро будшавӣ надоранд, барои ҳамин падар модар ғаниматай, хай ҳеҷ гап не, мераванд 1-2 моҳ истода хай богашта мебиёянд. ман мехоҳам Тоҷикистон бирам, хай афсӯс ки рафта наметавонам, шароити мисол рафтан надорем. ман ки ҳозир кор накарда истам, бо тимболи кӯдакакомо овардан дар кора ва ё да билет дар кор, мисол бо меовардагӣ одам дадамай дадамдан билет, ҳоли кӯдакои ман мисол бо загранпаспорт карданшон дар коранд, хай меоям бо документ мекунем, барои ҳамин расходи бисёр дорем, барои ҳамин кӯдаком хай биёянд насиб иншааллоҳ 1 сол пас бо хай мерем Тоҷикистон. ҳозирашда нияти рафтан доруму яки шароит надорум рафтанда. чанд духтарако хоҳаро ана хоҳари маро мепурсанд, ҳар рӯз мепурсанд, раҳмати калон ки аз аҳволи хоҳари ман мепурсен. духтарои азиз, хоҳарам созай, худо ба шукр, шукри аллоҳ, қати кӯдакакош саргардон, ана хонаш да шишта, имрӯз пага хоҳар ман паспорташам мегира, паспорташ буромадагиай, неки дур дай, пас ҷое ки паспорт мегирифтагӣ ҷош беҳад дурай, 1-2 соата раҳай, барои ҳамин нарафта истай то ҳозира. хай насиб боша гуфт рӯзои душанбе мерам. шавҳарша нигоҳ карда иштагӣ буд, мақсад қати шавҳарам бирам гуфта, шавҳараш гуфт ки ҳоли ман рафта наметавонам, барои ҳамин хай хоҳарам гуфт агар не ман худам мерам, кӯдаки калоншам мемонава, майдаша гирифта мерава, бо хай документошам мегира, насиб кардагӣ боша хоҳарам, бо хай пасҳобиёра тоғрӣ мекунад, чӣ мекунад. бо як нафари дига пурсидан ки боғчонаш да ҳамиҷа ҳай, ҳо боғчони хоҳари ман да ҳамуҷа ҳай, ӯ раҳкӣ нестай, барое ки курорта нав ёфтай, на мисол як кор мекуна, на дига, на шушда чой мекуна, ана хай барои шиками худша мекуна, ҳамин як гӯдакша ана авқотхӯр неста, якташ авқот мехӯра, ҳавайда ҳар рӯз бечорада рӯзи дуроз картошка қоқак мекунава, тухм мепаза, ана хеза мисол барои хай шиками худша ҳамун духтарчаш як авқоти мисол шӯрбо куна, не хеле авқото не, фақат картошкаву тухм. ман гуфтам вой бар ҳоли ӯ гӯдак, гуфтам ки ӯ гӯдаки бечора, гуфтам чӣ хел, гуфтам фақат картошка мехӯра, бояд гуфтам ӯ авқоти шӯрбо ам бихӯра барои саломатиш. ай ҳози желудкаи гӯдака маиб мекуна аз авқотҳои сахту дара, хай таваккалаш ба худо ай, ман корш надорум, чизе метия додам бигира. ина торти моам тайёр шид, дӯстони азиз, мулоим, ҳоли дам ногирифтаам, хел буридам торта, беҳад мулоим омад, бе ҳамин дамгириам. даиҷа бошад зиёдӣ ҳаваи сметанае ки дар ҳамун крем кардам, зиёдӣ кард ва дар холодильник як камтара клубник доштам, ҳавая гирифтам, ҳамхеле гӯё домашний йогурт тайёр кардам ба худма. торти беҳунараки ман, хай ку баҳоти духтаро тортам чӣ хел омад. бози ин йогурти ман меиста, як соат меиста, хай бо мулоим мешава ва хай бо нӯши ҷон мекунам. ина дӯстони азиз, йогурти маам тайёр шид. имрӯза навори мо ба охир расид. раҳмат ки бо мо буден, моро тамошо карден. аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад, дӯстони азизам.